Салом, тамошобинони азиз, ин аз шоу озмуни телевизионии Зебосанам 2019. Қайд кардам ба маврид аст, ки ноҳияи тобеи марказ 13 ноҳия дорад. Дар ҳақиқатам имрӯз низ иштирокчиён чун ҳар вақта зиёд ҳастанд. Нашрҳои барномаи мо то рафт шавқовар шуда истоданд ва воқеан ҳам тамошобинони зиёд доранд. Мо на танҳо аз рейтингҳои телевизионӣ ҳарф мезанем, зеро ки барномаи Зебосанамро шумо метавонед ҳар ҳафта баъд аз нашри аввал, ки дар телевизион пахш мешавад, дар шабакаҳои иҷтимоӣ, Facebook, Instagram ва ҳамзамон дар YouTube тамошо кунед, ки дар YouTube ман барои ту мегӯям, нашри якуме, ки мо дар Хуҷанд будем, медонӣ, ки зиёда аз 400 ҳазор маротиба, қариб ки ним миллион нафар аллакай як нашри барномаи Хуҷандро тамошо карда. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки имрӯз ин барнома ба ҳадафи худ расида истодааст. Дар ҳақиқатам, тамошобинони азиз, аъзои ҳакамони муҳтарами мо, мо оғоз мекунем. Ровиёни ин озмуни бошукӯҳи телевизионӣ Шабнам Абдуллозода, қарсакҳои шумо, ва Мубориз Усмонов. Ман фикр мекунам, ки пеш аз оне ки мо барномаи имрӯзаро расман оғоз намоем, бояд як суруде шавад ва ин сурудро ҳатман бояд ки Зебосанам иҷро кунад. Ин нафар воқеан ҳам сарояндаи машҳур, ки бо тоҷикӣ, бо англисӣ, бо русӣ, бо аксарияти забонҳои дунё тарона иҷро мекунад ва ин нафарро на танҳо дар Тоҷикистон, балки берун аз он мешиносанд. Истиқбол мегирем дар саҳнаи мо Таҳмина Ниёзова. Кафкӯбиҳои шумо. Бошед. Шаби ҳиҷрон биё, ки нолаҳои ман шуда чун оташе ба каҳкашони ғам. Шаби ҳиҷрон биё, ки нолаҳои ту шуда чун оташе ба хонаи дилам. Ба ҳар як гӯшае ҷӯям туро ман, ба гӯшам мерасад ҳар дам садоям. Хаёлам ҳар куҷо бошам, ту бошӣ, бубахшам нози ишқамро бароям. Ба кӣ гӯям дигар баҳори сабзидӣ, ба шаҳри ишқи ман дубора мерасад? Ба кӣ гӯям дигар, ки нури ишқи ту ба мисли субҳи нав дубора мерасад? Ба ҳар як гӯшае ҷӯям туро ман, ба гӯшам мерасад ҳар дам садоям. Хаёлам ҳар куҷо бошам, ту бошӣ, бубахшам нози ишқамро бароям. Ба ҳар як гӯшае ҷӯям туро ман, ба гӯшам мерасад ҳар дам садоям. Хаёлам ҳар куҷо бошам, ту бошӣ, бубахшам нози ишқамро бароям. Ба дилам ёди ту резад ба мисли қатраи борон. Зи дилам меҳри ту хонад ба навои обшорон. Ба ҳар як гӯшае ҷӯям туро ман, ба гӯшам мерасад ҳар дам садоям. Хаёлам ҳар куҷо Тамошобинони азиз, худи ҳозир ман мехоҳам, ки барои шумо аъзои ҳакамони имрӯзаи моро муаррифӣ намоям. Дилхоҳи Нозиршоҳ, корманди телевизион ва радио. Кафкӯбиҳои шумо. Ҳунарманди беамто, сухандон. Ман фикр мекунам, ки аз аксарияти рӯзноманигорон аниқ аз манам беҳтар сухандон ҳастанд ин нафар. Истиқбол мегирем Фахриддин Малик. Ҳунарманди театр ва кино Моҳпайкар Ёрова. Нафари навбатӣ дар бисёр озмунҳо ба ҳайси ҳакамон фаъолият карданд. Ҳунарманди мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳаётой Муминова. Аъзои ҳакамони гиромӣ, агар шумо иҷозат диҳед, ман анамин ибораро истифода мебарам. Оғоз мекунем. Иштирокчии якумини мо аз шаҳри Ваҳдат Саидзода Гулбаҳор. Қадашон 1 метру 66 сантиметр мебошад. Ҳунарашон дузандагӣ ва маҳораташон шеърхонӣ мебошад. Қарсакҳои шумо. То тавонӣ дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкилосону гумкасонро гум макун. Ассалому алайкум, ман Саидзодаи Гулбаҳор, сокини шаҳри Ваҳдат. Беҳтарин. Дар ин ҷо шумо нависед, ки шумо дузандагиро дӯст медоред, дуруст? Имрӯз овардед ягон маҳсули кори худро, ки аъзои ҳакамон бинанду баҳо диҳанд? Албатта, аз сабаби вақт кам будан, ҳунарҳое ки ҳамин куртаҳои тоҷики миллии худро дӯст. Ҳамин куртае ки дар бар доред, ин маҳсули кори худатон аст? Беҳтарин, як қарсак мезанем. Ин либосҳо, тоқие ки дар сари ман мебинед, ҳунари дасти худам аст. Бисёр хуб. Дар ин ҷо навистанд, ки шеърхонӣ, аллакай худашон ки гуфтанд, аллакай шеърхонӣ аст ва дар бораи худ навистанд, ки ман духтари оромтабиат ҳастам. Боз дар қавс навистанд, ки хандон. Марҳамат, аъзои ҳакамон, агар ягон савол дошта бошед, метавонед саволҳои худро пешниҳод кунед, агар не, метавонед тугмаро пахш кунед. Моҳпайкар Ёрова тугмаи сабзро пахш карданд. Бисёр хуб, қарсакҳои шумо. Фахриддини Малик тугмаи сабзро пахш карданд. Бисёр хуб. Марҳамат, Дилхоҳ. Ман нахуст ба ҳамаи он духтароне, ки имрӯз азм карданд, ки дар ҳамин озмун ширкат кунанд, муваффақият мехоҳам. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам, мо ҳамаи шуморо дӯст медорем. Мехоҳем, ки муваффақ шавед. Муваффақ шудани шумо сари баланди мо низ ҳаст. Ва як чизро мехоҳам қайд кунам, ки аз он зебосанам, аз он озмунҳое ки қаблӣ мешуд, мегузашт, то ин зебосанам ман фарқияти хеле зиёдро мебинам. Ман духтарони зиёди ҳунармандро мебинам, ки ман ифтихор мекунам аз онҳо. Инҳо идомагари ана ҳамон анъанаву ҳунарҳову, ки модарону бибиҳои мо то ба имрӯз ба мо мерос мондаанд, фикр мекунам, ки инҳо идомабахш ҳастанд. Ва ба Гулбаҳор барори кор мехоҳам ва не гуфта наметавонам. Аҳсан, бисёр хуб. Марҳамат. Барои ман бисёр нутқи озод дорад ва ҳунарвариро аллакай ҳифзу дифоъ кардааст ва гумон мекунам, ки барои як ҷавондухтар дар анамин марҳилае, ки имрӯз имкон дорад дар ҷомеа ҳам ҳунари худро, ҳам сухану баёни худро, ҳам дар лутфи иродат қадаму гом бардорад, гумон мекунам, ин муваффақият аст, аллакай муваффақият аст. Ба шумо барор мехоҳам. Ташаккур. Раҳмат. Хош, чор ранги сабз ҳаст. Ман сипоси бепоён мегӯям. Акнун гуфта метавонем, ки расман Саидзода Гулбаҳор ба даври дуюми озмуни зебосанам гузаштанд. Қарсакҳои шумо, мо шуморо табрик мекунем. Раҳмат, ташаккур зиёд. Иштирокчии навбатии мо аз ноҳияи Варзоб таҳти рақами 2 Шарипова Ҳафиза мебошанд. Қадашон 1 метру 6 сантиметр аст. Ин нафар бошад, ҳунари, чӣ хеле ки нависанд дар инҷо, пазандагӣ, шеърхонӣ ва ороиши рӯйро доранд. Ҳамзамон мегӯянд, ки шавқу ҳавас доранд барои бозӣ кардани волейбол. Кафкӯбиҳо шумо истиқбол мегирем Шарипова Ҳафизаро. Ношиносед ё шиносед, ассалом, ҷанда пӯшед, Хушлибосед, ассалом. Ин замини Тоҷикистони ман аст, бар замини тоҷиконам ассалом. Ассалом бар родмардони ватандори ватан, ассалом бар навҷавонони вафодори ватан. Мо ватан дорем, номаш Тоҷикистони азиз. Ассалом бар ону ини посдорони ватан. Салом, ман Шарипова Ҳафиза ҳастам. Соли таваллудам 2002. Ман дар ноҳияи Хушбоду ҳавои Варзоб ба дунё омадам. Ман имрӯз бисёр шод ҳастам, ки дар Зебосанами 2019 иштирок дорам ва дар ин толори зебо рӯ ба рӯи шумо азизони дилу дида ҳастам. Беҳтарин, биёед як қарсак мезанем. Бисёр хуб. Шумо ба фикри ман аллакай нашрҳои дигари барномаи Зебосанамро тамошо кардед. Кадом нашр барои шумо бисёртар писанд омад? Ба ман ҳамаи нашрҳои Зебосанам писанд аст ва ман ҳунари пазандагӣ дорам ва имрӯз ман бо ҳамроҳи худам шириние пухта овардам ва агар беҳтарин иҷозат диҳад, тамошобинони азиз, пешкашшон бале, ман як далел аст, ки бори аввал аст, ки ягона нафаре, ки ҳамагон менависанд, ки ман ин мепазам, ман вай мепазам, вале ягона нафаре, ки бори аввал овардан, маҳз Ҳафиза мебошанд. Як қарсак мезанем. Агар ман кун мехоҳам, ки аввалин шуда ин шириниро бишашам, вале ки дар ин ҷо чор нафари дигар аст, ки интизор ҳастанд, инам аъзои ҳакамони мо. Хуш, бисёр хуб. Сараввал барои манам додан лозим аст. Инҷо ду намуд аст, на? Кадомашро хӯрем хубтар мешавад? Раҳмат. Вақте ки инсон мехӯрад, мегӯянд, ки иштиҳои том. Раҳмат. Марҳамат, аъзои ҳакамон. Бисёр болаззат, рости гап. Акнун гуфтан мумкин аст, ки нашрҳои барномаи мо тораф шавқовар шуда истодааст. Аъзои ҳакамон, дар ин ҷо ин нафар навистанд, ки шеърхонӣ аст. Дидем, ки маҳорати шеърхониашон бисёр хуб. Пазандагиашон ҳам аллакай шумо не, ман чашидам. Ороиши рӯяшон метавонед, ки аз ороиши рӯи худашон баҳо диҳед. Марҳамат. Ба фикри ман хуб аст, ё ин ки не? Бисёр хуб. Ду ранги сабз аст. Вақте ки накҳати анамин пухтупази тоҷикона аллакай ба димоғи мо мерасад, бевосита аз ҳунари анамин Ҳафизабону дарак медиҳад ва шеърхониам, ки бо ҳуввияти миллӣ, бисёр бо як фарҳанги пурғановат ва садои бисёр қавӣ доранд, бисёр садои бо қувват доранд ва гумон мекунам, ки барои шумо мо ҳамагон муваффақ мехоҳем ба пеш, то шумо тавонед имкон дошта бошед, ки рӯи ин ҳунарҳо боз фарҳангу маърифату ҳар чӣ ки дар нақша доред, ҷаҳду саъю талош кунед, ки то ба он бирасед. Ба шумо муваффақият. Мегӯянд, ки дӯст доштани ватан аз дӯст доштани хонадони худ, аз дӯст доштани оилаи худ, аз дӯст доштани он маконе, ки зист мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ, оғоз мешавад. Ман фикр мекунам, ки Ҳафиза бону оянда як бонуи созанда мешаванд, дар ҷомеа мавқеи худро мустаҳкамтар мекунанд ва чеҳраи хеле зебо доранд. Тавре ки гуфтанд, ки аз боду ҳавои Варзоб нафас кашидаанд, аз ҳавои тозаи Варзоб. Воқеан ҳам Варзоб яке аз ноҳияҳои хеле хушбоду ҳавои ватани азизи мо Тоҷикистон аст ва бубинед, ки чӣ гуна духтарони зебо дорад Варзоб, ки ҳаваси кас меояд. Ва кадбону. Бале. Беҳтарин. Се ранги сабз. Фахриддини Малик, бо интизор ҳастем, ки шумо кадом тугмаро пахш мекунед. Беҳтарин, чор ранги сабз. Ин маънои онро дорад, ки шумо метавонед, ки равед. Дуруст, аллакай фаҳмидан. Мо табрик мекунем Шарипова Ҳафизаро. Иштирокчии навбатии мо таҳти рақами 3 Давлатова Наргиз мебошад. Қадашон як метру шаст сантиметр аст. Ин нафар шаҳри Турсунзодаро муаррифӣ мекунанд. Кафкӯбиҳои шумо истиқбол мегирем. Ассалом, эй миллати ҳимматбаланд, ассалом, эй дӯстони арҷуманд. Ассалому алайкум, ман Давлатова Наргиз Аз шаҳри Турсунзода. Бисёр хуб. Ҳунарҳое ки шумо дар ин ҷо қайд намудед: дузандагӣ, бофандагӣ, қироати шеър, бале, ва тақлидкорӣ. Мо имрӯз дузандагӣ, бофандагӣ ҳаст, овардед? Чӣ овардед? Куртае ки ба бар кардам, худам духтам. Беҳтарин, қарсакҳои шумо. Бисёр хуб. Воқеан ҳам духтарони мо соҳиби истеъдод нафароне ҳастанд, ки воқеан қобилиятҳои хуб доранд. Як чиз дигар барои мо бисёр шавқовар аст дидани тақлидкории шумо, зеро ки ҳамагон шеър мехонанд, ҳамагон рақс мекунанд, дузандагӣ, бофандагӣ. Бисёр хуб. Киро тақлид мекунед, кадом ҳунарманд? Зулайхо Мамадшоеваро. Бисёр хуб, қарсакҳои шумо. Ожангҳои рӯи ту нақши ҳуҷуми сахтиҳо, ларзидани дастони ту аз ғояти бадбахтиҳост. Аз худ гузашти, кам шудӣ, ҳамхонаи сад ғам шудӣ. Ташаккур. Ташаккури зиёд. Боз чӣ ҳунар доред? Ҳунари бофандагӣ дорам, овардам. Овардед? Марҳамат кунед, нишон диҳед. Марҳамат, ман хоҳиш мекунам. Дӯстони азиз, як чиз дигар, агар шумо аҳамият дода бошед, Моҳпайкар Ёрова дар барномаи мо дар ин нашр бори аввал ҳарф заданд. Имрӯз таватон чӣ гуна аст умуман? Фақат ранги сабзро зер мекунед, ягон шаҳр намедиҳед, намедонам, ё маҷбур карда истоданд ки Ман медонем, ман ба як хулосае омадам, ки чунки дар сомонаҳои иҷтимоӣ бисёр комментҳо ҳаст, ки вақте ки Моҳпайкар Ёрова тугмачаи сабзро пахш мекунанд, дигар ҳакамонам пахш мекунанд, сурхро пахш кунад дигар. Ман мехоҳам, ки аввал ҳакамон, яъне Фахриддини Малик, апаи Дилхоҳ ва Ҳаётои Муминова, аввал тугмачаи худро пахш кунанд, баъдан Ман барои нафароне ки эрод мегиранд, танқид мегиранд, як чизро гуфтанӣ ҳастам, ки марҳамат гиред. Агар шумо соҳибкасби ин корро бошед, барои чӣ шумо ин корро намекунед? Вақте ки як нафари дигар мекунад, аз ҷояш мехезад, меҳнат мекунад, кӯшиш мекунад, манам метавонам ки эрод гирам, дар паси монитор нишаста, анамон дар клавишҳо ягон тугмачаро пахш карда, ки мегӯям ки о, ин тавр аст, ин тавр нест. Бароям биёед, ин озмун аст, дар ин озмун бояд ки ғолиб бошад, бояд ки мағлуб бошад. Агар ин озмун намебуд, пас ҳамаи мо меомадем, ҳунарҳои худро нишон медодем, аъзои ҳакамон ҳам лозим набуданд, ҳамагон мерафтанд, мегузаштанд. Барои ҳамин Табрикат мекунам, азизам. Раҳмати калон. Беҳтарин. Се ранги сабз: Фахриддини Малик, Моҳпайкар Ёрова, Ҳаётои Муминова. Марҳамат, Дилхоҳ. Ман мехоҳам бигӯям, ки фарқияти ана ҳамин озмуни зебосанаме, ки имрӯз дар Тоҷикистон мегузарад, бубинед, агар қиёс кунем бо дигар озмунҳое, ки дар ҷумҳуриҳои ҳамсоя, умуман дар ҷаҳон мегузарад, фарқияташ дар чӣ аст? Ман фарқияти хеле калон ва фарқияти хубро эҳсос кардам. Ин фарқият чӣ аст? Тамоми бонувон, духтаракон пироҳанҳои худро худашон медузанд, худашон медузанд, мӯи худро худашон оро медиҳанд. Яъне ин чӣ маъно дорад? Ана ҳамон як зарбулмасале ҳаст, ки ба як ҷавон 40 ҳунар кам аст. Ман фикр мекунам, ки ин бояд хоси бонувони мо бошад. Яъне аз 41-ум ҳунарро низ доранд духтарҳо. Ҳайрон мешавад кас, ки ба ин гуна ҷавонӣ, ба ин гуна таҷрибаи ками зиндагӣ доштан, ҳоло таҷриба андӯхта нестанд, ин қадар умуман пазандагиро метавонанд, дузандагиро метавонанд, мӯи худро ороиш медиҳанд. Ва дар Наргиз ман чиро мебинам? Як чеҳраи хеле содаи зебои тоҷиконаро. Ташаккури зиёд. Хеле зебо аст ва ман бо тамоми ҳастиям Наргисро ҳам мегӯям. Бисёр хуб. Чор ранги сабз аст. Ин маҳсули кори шумо аст, чӣ хеле гуфтед, бале, бисёр нағз. Биёед, мо нишон диҳем ва тамошобинони азиз. Хуш, инро шумо метавонед дар ягон ҷо, ҳатто ҳастанд нафароне, ки барои шумо масалан фармоиш медиҳанд? Бисёр, бисёр хуб, бисёр хуб. Инаш зимистон. Бисёр хуб. Барои чӣ чизҳои мардона нест барои ману Фахруддини Малик? Иншоалло. Хуш. Ташаккури зиёд, хеле миннат дорам. Наргиз, Ҳафиза, Гулбаҳор. Ин гулдухтарони зебо се нафаре ҳастанд, ки аввалин шуда дар барнома иштирок намуданд ва ҳар се ҳам ба даври дуввум роҳхат гирифтанд. Шуморо муборакбод мегӯем. Агар шуморо ба синамо барои нақшофарӣ даъват намоянд, шумо дар кадом образ мехоҳед нақш офаред? Нақши духтари золим ё ин ки духтари хуб, умуман духтари ҷиддӣ, умуман кадом нақшро интихоб менамоед? Ман дар нақши духтари хуб иштирок мекунам. Шумо? Бисёр мехостам, ки дар нақши духтари варзишкар. Яъне ба варзиш шавқу рағбат доред, ҳамин тавр? Бисёр шавқу завқ дорам. Аз ҳамин сабаб мехоҳам, ки бисёр агар дар ролҳо даъват кунам, нақши духтари варзишкарро иҷро кунам. Хуб, ташаккури зиёд. Яъне шумо гуфтанӣ ҳастед, ки шумо чӣ қадар духтари хуб ҳастед, ягон хислати бад надоред, ҳамин тавр? Надорам. Ман мехоҳам хислати хуби худро ба агар ки иштирок кунам, мехоҳам нишон диҳам. Ин лаҳза имкон доред баҳри бинандагон порчаи суруди Алларо замзама намоед, чун ҳар як модар вақте ки тифлро ба воя мерасонад, аввалин суруде ки барои фарзандаш мехонад, ин суруди Алла аст. Марҳамат. Аллат мегум, ҷони ширинум, аллае, аллаё, аллае. Дӯстони азиз, чунон форам суруданд, ки ман қариб хобам омад. Ташаккури зиёд, хуш омадед, марҳамат, гузаред. Иштирокчии навбатии мо таҳти рақами 5 Миргулова Азиза мебошанд. Қадашон 1 метру 70 сантиметр аст. Ин нафар дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ таҳсил менамоянд. Қарсакҳои шумо истиқбол мегирем. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. Аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст. Бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. Беҳтарин. Ду ранги сабз аллакай ҳаст, се ранги сабз аллакай ҳаст, чор ранги сабз аллакай ҳаст, аллакай роҳат аст ба даври дуюм. Ман шуморо табрик мекунам. Акнун дар бораи истеъдодҳои шумо мо дар даври дуюм суҳбат мекунем ва Гӯед, овардам. Чӣ овардед? Бо худ ҳунарома овардам. Марҳамат, марҳамат. Бисёр, бисёр хуб. Дар ин ҷо нависанд, ки ҳунари бофандагӣ, ороиши мӯи сар, пухтупаз доранд. Ҳунари бофандагии худро нишон медиҳанд, ба фикри ман, имрӯз барои мо. Беҳтарин. Ин нафар Мопайкар ёро барои чӣ, вақте ки шумо мегӯед, ки аниқ аз худатон, ин нафар мегӯяд: бихоҳед, худи ҳозир мебофам, душвор нест. Азиза инҷо собит мекунад, ки аллакай ман бофта метавонам. Барои ман бисёр, Муборизҷон, шавқовар буд, ки ман иттилоъ пайдо кунам, ки худи сарчашмаи ҳамин бофандагӣ аз куҷо аст, ва иштирокчии навбатӣ Азизабону мана аллакай собит мекунам. Хуш, масалан, инҷо шарф аст, бисёр хуб. Мана шарф, кулоҳҳо, мана нигоҳ кунед, бисёр нағз. Зимистон наздик шуда истодааст. Ин мардона аст ё ин ки занона? Занона аст, бисёр хуб. Масалан, шумо, беҳтарин, шумо дар ноҳияи Рӯдакӣ зиндагӣ мекунед, дуруст? Беҳтарин. Ин ҳунарро аз кӣ омӯхтед? Аз модарашон. Беҳтарин, як кафкӯбии баланд. Аҳсан. Не, кифоя аст, ташаккур. Мо бовар кардем, дар давраи дуюм бисёр шартҳои душвор аст, ки мо дар он ҷо боз ҳам муфассалтар метавонед, ки ҳар як истеъдоди худро, ҳар як ҳунари худро нишон диҳед. Қарсакҳои шумо барои иштирокчии мо Азиза. Сипоси бепоён мегӯем барои иштирокатон. Як кафкӯбии баланд, дӯстони азиз. Муваффақият хоҳон ҳастем барои шумо. Иштирокчии навбатии мо аз шаҳри Ваҳдат таҳти рақами 6 Оймаҳмадова Соро мебошанд. Қадашон 1 метру 75 сантиметр. Духтари воқеан қадбаланд ҳастанд ин нафар ва навистанд, ки дар коллеҷи тиббии шаҳри Ваҳдат таҳсил мекунанд. Маҳорати пухтупаз, ороиши мӯй, рӯй, шеърхонӣ. Қарсакҳои шумо. Ассалом, эй миллати ҳимматбаланд, ассалом, эй дӯстони арҷманд. Бо нидои Рӯдакӣ имрӯз мо меҳмони ин диёри дилписанд. Ман Оймаҳмад ва Сора, донишҷӯи курси дуюми коллеҷи тиббии шаҳри Ваҳдат мебошам. Бисёр хуб. Як чизи дигар шавқовар, нигоҳ кунед, барои ин ки боз ҳам шавқовар. Шавқу ҳаваси Сора чӣ будааст? Мегӯянд, шавқу ҳаваси ман духтари беҳтарин шудам. Ана, ман намедонам чӣ кор кунем дигар. Аз нигоҳи шумо духтари беҳтарин чӣ гуна духтар аст? Чӣ гуна духтарро духтари беҳтарин мегӯянд? Яъне ки хушрафтор, хушмуомила, рафтори нағз дошта бошад, гуфтори нек, пиндори нек, ҳаминҳо. Сораҷон, майлаш, имконият медиҳам. Раҳмат. Бисёр хуб. Чор ранги сабз иштирокчии мо Сора низ ба даври дуюм гузаштанд. Агар ба озмун ба даври дуюм роҳхат ҳам нагирам, роҳафтода намешавам, чунки ман дар зиндагӣ мақсаду марому орзуҳои зиёде дорам ва аз пайи амалӣ намудани орзуҳои худ мегардам. Дар ин гуна озмунҳо хеле зиёд ширкат варзидам ва сазовори ҷойҳои намоён низ гардидам. Яъне ки дар зиндагӣ ман барои худ муваффақ ҳастам ва кӯшиш ба харҷ медиҳам, ки дар ин озмун яъне мубориза мебаред. Бале, яъне ки чӣ тавре ки дар озмунҳои пеш ман гуфта будам, ҳамеша мароми ман дар зиндагӣ ба пеш аст ва ҳамеша мубориза мебарам. Шикаст низ хӯрам ҳам, яъне ки роҳафтода намешавам, боз ҳам мубориза мебарам. Ҳеҷ фараҳе бештар аз ғолибият нест. Агар ғолиб оям, боз ҳам хушнуду хурсанд ҳам мегардам. Иштирокчии навбатии мо аз шаҳри Турсунзода таҳти рақами 7 Абдуллоева Шаҳрибоно мебошанд. Қадашон 1 метру 6 сантиметр аст. Ин нафар дар Донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода таҳсил мекунанд. Мегӯянд, ки ҳунари гулдӯзӣ, пухту паз, ороиши мӯй воқеан ҳам бисёр аст. Маҳорати ровигӣ, шеърхонӣ, рӯзноманигорӣ, китобхонӣ, шеърнависӣ доранд. Нафари соҳиби истеъдод. Қарсакҳои шумо. Ассалом, эй миллати фарҳангдӯст, дидани дидоратон моро накӯст. Ассалом, эй чеҳраҳои нурбор, ҳастии моҳ бод хоки пои шумоён. Ассалому алайкум, тамошобинони арҷманд ва доварони ҳунарманди Тоҷикистон. Шаҳрибону Абдуллоева ҳастам, донишҷӯи курси аввали Донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода. Аз шаҳри Турсунзода ҳастам, деҳаи Қаратоғ. Чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, деҳаи Қаратоғ зодгоҳи устоди яке аз устодони ҳунарманд, шинохтаи Тоҷикистон, қаҳрамони халқии Тоҷикистон Мирзо Турсунзода аст. Агар иҷозат фармоед, мехоҳам, ки чанд мисрае аз достони ҷони ширини устод Турсунзодаро барои шумоён қироат намоям. Ҷони ширин, ин қадар ҷангам макун, ин қадар беҳуда дилтангам макун. Гашта гашта аз сафар боз омадам, боз дар наздат ба парвоз омадам. Ҳар куҷо ки хоб кардам, хестам, ҳар куҷо ки буд ҷои зистам. Ин дили ман, ин дили ман манзили ёди ту буд, ёди рӯи ҳусн ободи ту буд. Бе ту нагзашт аз гулӯям об ҳам, бе ту наёмад дар чашмам хоб ҳам. Бе ту як рӯзи ман як сол шуд, бе ту дил ғаш кард чу атфол шуд. Ташаккури зиёд, қарсакҳои шумо. Мо то охираш мунтазир мешудем, вале ки вақти мо кам аст, 2 дақиқа дода мешавад барои ҳар як иштирокчӣ. Дар ин ҷо нависед, ки шеърхонӣ, рӯзноманигорӣ, мо дидем, ки бисёр суханвари хуб ҳастед шумо. Ташаккури зиёд. Шеърнависӣ нависед. Метавонед, ки аз эҷодиёти худатон ягон шеърро қироат кунед худи ҳозир? Албатта. Баромад. Гули наргиз зи чоки барф сар зад, баҳорон сар зад аз тархиши дигар. Шавад об аз дами гарми ҳаво барф, даҳан зада офтобаш мисли шакар. Насиме мерасад аз боғу гулшанаш, навозишкор, навозишкор ҳамчу дасти модарам. Зи саҳро бар гулистон оварам рӯй, зи гулҳо рӯй гардонам ба дилбар. Шифои шохсорон медиҳад бод, ба захми он ҳама бедодиҳо танҳо як сар. Аҳсан! Дар чандин озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намудам, аз ҷумла дар озмуни Ирфон, ки ҳамин сол дар шабакаи аввал баргузор гардид, зиёда аз 700 асарҳои бадеӣ мутолиа намудам ва дар озмунҳои зиёде иштирок намудам, аз ҷумла озмуни Ирфон, библиомарафон. Духтарои Турсунзода анами хеле доно, як қарсак. Ташаккури беандоза, муаллимаи азиз. Беҳтарин озмуни Ирфон буд дар телевизион. Озмуни Гуларус ба низ ширкат варзида будам, дар шабакаи аввал баргузор гардида буд. Боз дар ин озмуне ки навистед, чӣ навистед? Вақте ки чӣ? Вақте қалам мегирам, ин озмуни мақоланависӣ буд. Беҳтарин. Инҷо нависед ровии беҳтарин, а? Бале. Ин чӣ озмун аст? Озмуни мазкур дар шабакаи Шаҳнавоз баргузор гардид, ки ин барои ровиён буд. Шумо ғолиб баромадед дар ин озмун? Албатта, дар чандин озмунҳое ки иштирок намудам. Як чиз дигарро ман гӯям, ман рафтам, барандаи навро қабул кунед. Ташаккур. Бисёр хуб, бисёр хуб. Аз ҳакамон аллакай ду ранги сабз аст. Фахриддини Малик ранги сабзро пахш карданд, Ҳаётои Муминова ранги сабзро пахш карданд, Моҳпайкар Ёрова, Дилхоҳи Нозиршоҳ. Мо интизор ҳастем ҷавоби шуморо. Ба Шаҳрибону албатта тугмаи сабзро пахш мекунам, вале як тавсия дорам. Мехоҳам ки каме дар хондани шеър эҳтиёткор бошед. Масалан, ҳиҷоҳои дарозу кӯтоҳа эҳтиёт кунед камтар. Ва хуб аст ки шумо худатон ҳам шеър менависед. Ҳарчанд шеъратон каме хом буд, вале ҳоло шумо ҷавон ҳастед, ҳамаш дар пеш аст ва шумо муваффақият мехоҳам. Раҳмати калон, муаллимаҷон. Мегӯям, аз ҳамин дарё, аз ҳамон шухоби Қаратоғ бошад, ҳамин илҳоми шеъру ҳамин намедонам як шукӯҳи фарҳангу. Офарин, офарин, офарин. Ба ман бисёр қарсакҳои шумо. Мо давомдиҳандаи кори устод Турсунзода ҳастем. Агар ба пояи устод низ нарасем, наберагони устод Турсунзода ҳастем. Беҳтарин, беҳтарин. Моҳпайкар Ёров, марҳамат. Дар озмуни чакомаи гесу низ ширкат варзида будам, ки муаллимаи азиз Моҳпайкар низ дар он ҷо ширкат доштанд. Ин нафар коргардони чакомаи гесу буданд. Коргардони чакомаи гесу буданд. Қаддатон 1,60. 1,59. Росташро гуфт, росташро гуфт. Қарсакҳои шумо, беҳтарин. Вале аммо инҷо лекин аст боз. Зеро ки осмони мо талаботаш чунин аст, ки қад на кам аз 1 метру 60 сантиметр бошад, вале аъзои ҳакамон метавонанд ки чӣ орзу дорӣ аслан дар зиндагии худ? Чӣ тавре ки гуфтанд, зиндагӣ беорзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. Дар зиндагӣ, муаллимаи азиз, орзуҳоям бениҳоят зиёд ҳастанд. Агар онро дар як дафтар нависам, шояд аз як дафтар яке аз онҳоро ба мо бигӯ. Яке аз онҳо ин аст, ки донишкадаи забонҳои Тоҷикистонро бо дипломи аъло хатм намуда, ба Тоҷикистони азизи худ кору фаъолият намоям ва дар гулгулшукуфиҳои ватани азизам каме ҳам бошад, заррае ҳам бошад, саҳми арзанда ва назарраси худро гузорам. Бисёр хуб. Оянда масалан ба ҳайси кӣ кор мекунед масалан? Дар ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. О, ҳамин тавр, беҳтарин. Мақсад вақте ки нек аст, он дер ё зуд амалӣ мегардад. Мо барои шумо муваффақият хоҳем. Орзуи журналист лозим нест журналисти барои шумо, журналист шумо. Бо шабакаи аввал низ ҳамкорӣ дорам. Шумо дар бисёр озмунҳо иштирок кардед, бисёр хуб. Гуфтед ки дар телевизиони Шаҳнавоз, дар телевизиони Тоҷикистон бисёр озмунҳо иштирок кардед. Ман фикр мекунам ки масалан телевизиони Тоҷикистон худ як масалан телевизиони воқеан калон аст, ки ман фикр мекунам барои шумо аллакай шӯҳрати зиёд додааст, дуруст? Яъне ки дар зиндагӣ бояд ҳар шахс рӯҳафтода нашавад. Шиори ман дар зиндагӣ ин аст, ки ҳамеша ба пеш. Яъне ки ин шиорро ман дар зиндагии худ ба худ пеша намудам ва ҳамеша кӯшиш мекунам ки ғолиб шавам. Ба инобат гирифт. Мо табрик мекунем шуморо, Шаҳрибону. Иштирокчии навбатии мо таҳти рақами 8 Саидова Маҳинабону. Ин нафар духтари воқеан ҳам қадбаланд, қадашон 1 метру 75 сантиметр мебошад. Коллеҷи тиббии шаҳри Ваҳдат, махсусан дар ҳамин коллеҷ ин нафар таҳсил мекунад. Истиқбол мегирем қарсакҳои шумо. Ассалом, устоди авлоди ҷаҳон, тарбиятгори азизу меҳрубон. Ассалому алайкум, меҳмонон, тамошобинон, аъзои ҳакамон ва ровиёни муҳтарам. Ман Саидова Маҳина, донишҷӯи курси сеюми коллеҷи тиббии шаҳри Ваҳдат ҳастам. Бисёр хуб. Маҳорати шеърхонӣ, сурудхонӣ, навохтани асбоби зарбӣ. Аз бас ки падарам муаллими мусиқӣ ҳамин таблак ҳастанд, ба мо ҳам нишон додагиаст. Бисёр хуб, бисёр хуб. Сурудхонӣ навистанд. Биёед сурудхонанд, агар иҷозат диҳед. Марҳамат. Мерасад форам ба гӯшам аллаҳои модарам, зиндагӣ рангин бароям бо дуои модарам, равзаи ризвони ҷонам дар нигоҳи гарми ӯст, Равзаи Ризвони ҷонам дар нигоҳи гарми ӯст. Шодиҳои рӯзгори ман атои модарам. Шодиҳои рӯзгори ман атои модарам. Қарсакҳои шумо. Марҳамат, Ҳаётои Муъминова, мехоҳам ки фикру ақидаи шуморо бифаҳмам. Ба ғайр аз суруд хондан бо чӣ ҳунар доред? Ҳунари пухтупаз, ороиш, ороиши мӯи сар. Манам ороиши мӯи сарамро метавонам. Лекин нағз дар хона агар ягон ҳамшира келинат бошад, нағз. Нағз? Интихоби касбатон хеле хуб. Ман мехоҳам дар оянда шумо як ҳамшираи тиббии бисёр олиҷаноб шавед. Як чизро аҳамият диҳед, мӯяшон бениҳоят дароз аст. Ман хоҳиш мекунам ба аъзои ҳакамон нишон диҳед мӯятонро. Бениҳоят мӯи дароз доранд, як қарсак. Бисёр духтари зебо, симои зебои тоҷикона доранд. Марҳамат, ташаккур, Мубориз. Ба ман Маҳинбону маъқул аст. Медонед, як духтаре ки шарм дорад, ҳаяҷон дорад, ин маълум аст. Маҳинаҷон, ман ба ту имконият медиҳам. Хуб, намедонам дигар аъзои ҳакамон чӣ мегӯянд, вале ман ба ту имкон медиҳам ки ба даври дуюм гузарӣ. Се ранги сабз ҳаст. Ҳаётои Муъминова, Моҳпайкар Ёрова, Фахриддини Малик, Дилхоҳи Нозиршоҳ. Марҳамат. Мехостам аз Маҳинабону бипурсам ки ҳамин пироҳане ки ба бар кардан омаданд аз куҷо гирифтанд? Ниҳоят зебо аст. Аз ҳамон тарафи коллеҷ ба мо доданд. Вақте ки Маҳинбону то ба назди микрофон омаданд, ман аллакай мехостам тугмаи сабзро пахш кунам, вале боз ҳам каме сабр кардам ба хотири он ки суол кунам аз пироҳанашон. Ҳа мегӯям. Чорто ҳа. Табрик, Маҳинабону. Ноҳияи Варзоб, иштирокчии навбатии мо Каримова Навраста мебошанд. Ин нафар қадашон 1 метру 64 сантиметр аст. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 9 ба номи Одинаев Саидалӣ таҳсил мекунанд. Ҳунари ки навистанд, дизайнер ҳастанд, расм мекашанд, ҳам дузандагӣ ва маҳораташон навистанд ки ҳикоягӯӣ аст. Ассалом, эй он ки медонад сухан саршори мост. Эҳтироми ҷовидонии ватан пиндори мост. Бо тасаввури ватандории худ болидае. Ассалом, эй он ки медонад ҷумла олам ҷои мост. Ман Навраста Каримова аз ноҳияи хушбоду ҳавои Варзоб мебошам. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 таҳсил менамоям. Ман дизайнере ки ҳамаи корҳояшро худаш анҷом медиҳад. Яъне амсиласоз, буранда ва дузанда, ҳам кашанда. Агар имконияташ бошад, нишон диҳам. Марҳамат. Қарсакҳои шумо, марҳамат. Яъне ки ин нафар ҳам ин чиз, бале, ҳам мекашанду баъдан медузанд. Ҳамин тавр? Бисёр хуб. Қарсакҳои шумо. Бисёр нағз, бисёр хуб. Аъзои ҳакамон. Духтанаш ҳам худатон духтед. Чаро аҳамият надодед ки ман умуман галстук надорам имрӯз? Марҳамат. Ана шумо хоҳарҷон бубинед ки ба ин минбари баланд омадед, аллакай барои шумо ҷаҳони масъулият бар дӯши шумо ҳам аз ҷониби дастандаркорони озмун, ҳам ва аз ҷониби он чизе ки шумо мебинед. Гумон мекунам ки барои шумо хело равшанӣ, роҳкор ва як дар масири ояндаи интихоб гумон мекунам барои шумо осонтар мешавад. Муваффақият хоҳарҷон. Беҳтарин. Гулдухтарони тоҷик, шумо фикр накунед ки тарси шумо ба шумо ғалаба мекунад. Дар оянда ҷумла саҳнаҳои олам аз они мост. Беҳтарин. Ана ин гапи дигар. Ман намедонам, дар дигар нашрҳо чунин набуд. Воқеан ҳам ноҳияи тобеи марказ ин нашри махсус аст. Аҳсан мегӯем барои Карима Навраста, барои ҳозирҷавобӣ. Ин нафар ба даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии Зебосанам 2019 расман роҳхат ёфтам. Бинандаҳои азиз, айни ҳол Азиза дар рӯи саҳна аст ва инҷо дар барномаи имрӯза дӯстони азиза низ ширкат доранд. Қаблан шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Биёед ин лаҳза дар бораи Азиза, дар бораи хислату рафтори ӯ аз дугонаҳои ӯ пурсон мешавем, зеро сиру асрори дугонаро дугона хубтар медонад. Шояд ки Азизаро каме ғайбат мекунанд. Хуб, ташаккури зиёд, ки дар барномаи имрӯза ширкат меварзед. Дар бораи хислати Азиза чӣ гуфта метавонед? Духтарак нағз аст. Вай дар дарсҳо хуб иштирок мекунад, дар озмунҳо ва фаъол аст дар дарсҳо. Азиза духтари хуб аст, вай ҳеҷ гоҳ бо ягон паймон ҷанг намекунад. Боре ҳам ҷанҷол нашудед, фақат росташро гӯед. Кам кам хай мешавад. Боз ин ҷанҷолро бартараф мекунед, ҳамин тавр? Хуб, барои чӣ мақсад гузоштед, ки дар барномаи Зебосанам се дугона ҳамроҳ ширкат варзед? Агар раваду яке аз шумо ғолиб бояд, масалан ду нафари шумо аз ин роҳ афтода намешавед? Не, роҳ афтода намешавем. Ба ин ба Зебосанам ширкат кардани мо ҳунарҳои худро нишон додан мебошад. Ташаккури зиёд. Хай, кӣ медонад дар ин кас ки ғолиб мешавад, ки мағлуб мешавад. Шояд ман ғолиб шавам, шояд вай ғолиб шавад. Мо роҳ афтода намешавем. Мо бо сари баланд шумо то абад поянда мемонад, ҳамин тавр? Бале. Ташаккури зиёд, барои шумо муваффақият мехоҳем. Марҳамат, гузаред. Иштирокчии навбатиро даъват мекунем, ки ин нафар истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат мебошанд. Азимова Азиза ҳастанд. Қадашон 1 метру 65 сантиметр аст. Мегӯянд, ки ман ҳунари дузандагӣ, бофандагӣ ва пазандагӣ дорам. Ҳамзамон дар озмуни ҷумҳуриявии ҷилваи рангҳо ва дар озмуни чакомаи гесу иштирок карданд. Кафкобиҳои шумо истиқбол мегирем. Тоҷикистон хонаи ободи ман, марзи ман гавҳораи бунёди ман. Аз ту дорам ҳарчи дорам бо умед, сарнавишти миллати озоди ман. Ассалому алайкум. Ман Азимова Азиза, истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат мебошам, донишҷӯи коллеҷи омори шаҳри Ваҳдат. Бисёр хуб. Пухтупаз навистед, ҳаст ягон чизе, ки мо имрӯз бубинем? Пас не, бофандагӣ, ҳунари бофандагӣ дорам. Хуш. Марҳамат, метавонед, ки нишон диҳед ҳунари бофандагии худро. Ман хоҳиш мекунам. Имрӯз ҳамагон тайёрии хуб, бисёр нағз. Ман фикр мекунам, нашри Душанбе аз ноҳияи тобеи марказ ҳам шавқовартар мешавад. Марҳамат. Ин ҷуроб аст. Метавонед шарҳ диҳед ба аъзои ҳакамон? Ин ҷуроб наск мебошанд. Ин кӯдакона, ҷуроби кӯдакона мебошанд. Ин чизое, ки истифода мебарем ҳаминро, тарзи духтанро. Аъзои ҳакамон, марҳамат. Ҳам дузандагиро, ани куртаи худамро худам духтагиам. Аҳсан, қарсакҳои шумо. Бисёр нағз. Хуш, ранги сабз ҳаст. Ҳам чеҳрааш, табассумаш, чолбандҳояш ва духти куртае, ки худашон заҳмат кашиданд ва аллакай ин ҳунари дузандагиро доранд ва бофандагӣ ва ҷавон ҳастанд. Бигузор бошад, кӯшиш кунанд ва ҳар як имконияте мешавад, боз як гоми тоза барои рушду тараққию пешрафт мебардорад. Муваффақият. Ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. Аҳсан, табрик. Сипос бепоён, кафкӯбиҳои шумо. Хуб, Азиза, то он даме, ки шумо дар саҳна будед, мо бо дӯстони шумо Фархунда ва Фирӯза шуморо каме ғайбат намудем. Аз ин роҳ афтода нашавед. Тасаввур кунед, ки шумо аъзои ҳакамон ҳастед ва дӯстони шумо дар ин озмун ширкат намуда истоданд, яъне Фархунда ва Фирӯза. Шумо ҳамчун аъзои ҳакамон ҳамин шоҳҷоизаи Зебосанамро ба кадоме аз онҳо медодед? Кадоме аз онҳо бурд мекардам, баъд медодам. Хуб, ба андешаи шумо кадоме аз онҳо лоиқи номи Зебосанам ҳастанд? Ҳар дуяшон ҳастанд. Лекин ба ман бисёртар Фархунда маъқул. Аз кадом ҷиҳат? Аз ҷиҳати духтари зебост, духтари ботамкин аст. Аз ҳамин сабаб ман давай медодам. Агар раваду ҷоизаро Фархунда гирад, шумо аз ин роҳ афтода намешавед? Афтода намешаванд, боз дафъаи дигарро интизор мешаванд. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Мо боварии комил дорем, ки дӯстии шумо то абад поянда мемонад. Марҳамат, гузаред. Бинандаҳои азиз, чӣ хеле ки мову шумо дида истодаем, иштирокчиёне ки имрӯз дар барнома ширкат меварзанд, қариб ки аз ороишоти косметикӣ истифода набурданд. Ҳамагӣ бо ҳусни табиии худ ба ин барнома ҳозир шуданд. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем ва шуморо шодбош мегӯем, ки ба даври дигар роҳхат гирифтед. Як суол доштам. Имрӯз бархе аз духтарони тоҷик бештар аз ороишоти косметикӣ истифода мебаранд, масалан миҷаҳои сунъӣ бисёр мемонанд. Умуман бисёри баъд худро орову торо медиҳанд. Шумо инро чӣ гуна қабул мекунед? Аслан ороиши аз ҳад зиёд ба ман аслан писанд нест. Ба фикри ман, ки ороиш аз ҳад зиёд нест, ҳусни духтари тоҷикро, ҳусни ҳамаи занро коста мегардонад. Бале, духтари тоҷик худ беороиш зебо аст. Ана ҳамин ороишоти зиёд метавонад сину соли ҷавондухтаронро даҳчанд зиёд нишон диҳад. Албатта, ва инчунин ба пӯсти инсон зарар дорад ороиши аз ҳад зиёд. Дар хонаи шумо чӣ гуна қабул доранд ана ҳамин бисёр ороиш кардани духтари тоҷикро? Дар хонаи мо мехоҳанд, ки зан ҳамавақт зебо бошад, вале ороиши аз ҳад зиёдро дӯст намедоранд. Яъне ҳар як чиз меъёр дорад, ҳамин тавр? Ташаккури зиёд, саломат бошед. Иштирокчии мо аз ноҳияи Варзоб Меҳронаи Бахтиёр мебошанд. Қадашон 1 метру 74 сантиметр аст. Ин нафар ҳунари ровигӣ, дӯзандагӣ, пухтупази замонавӣ навистанд. Барои ман бисёр шавқовар аст пухтупази замонавӣ. Марҳамат, қарсакҳои шумо истиқбол мегирем. Пайғоми хуши лаҳзаи дидор салом аст. Гулғунчаи зебандаи гуфтор салом аст. Оғоз шавад сулҳу салоҳ аз нафаси ӯ, чун муждаи рафтори сазовор салом аст. Салому дуруди маро бипазиред, устодон, ҳакамон ва ҳамаи инҷо ҷамъ омадагон. Ман Меҳронаи Бахтиёр, истиқоматкунандаи ноҳияи Варзоб мебошам. Ман дар Меҳрона як бовариро мебинам, боварӣ доранд ба худ, бисёр озод гап мезананд. Бисёр вақт вақте ки духтарон шеър мехонанд, шеърхонии онҳо сохта мебарояд. Каме намедонам, аз нотаи баландтар шеър мехонанд, бо ба ҳиссиёт дода мешаванд, вале Меҳрона хеле хуб хондан шеърро. Ман мехоҳам, ки дар даври оянда бубинам шуморо. Ташаккури зиёд мегӯям барои дилхоҳи Нозиршоҳ. Марҳамат. Дуруст мегӯянд, сароғози тамоми робитаҳо, ошноӣ, гуфтугӯҳо, дигару дигар ҳама дуруду паём аст, ки агар самиман баён шавад, бубинед чӣ қадар заминагузор мешавад, мусоидат мекунад барои гомҳои баъдӣ муваффақият. Ташаккури зиёд. Мопайкар Ёрова, ҳамагон тугмаро пахш кардан, се ранги сабз ҳаст. Меҳронаҷон, шумо бо чӣ ҳунар доред, истеъдод доред? Шуғли дӯстдоштаи шумо чист? Шуғли аз ҳад зиёд дӯст медоштаи ман, ки ҳатто ман дар лаҳзаҳои ғамгин ғами худро бо ҳамин шеър хондан, бо монолог хондан мебарорам. Кадом монолог? Як монолог хонед, кани. Падарам дурӯғгӯ буд. Медонӣ чаро? Вақте аз кор ба хона бармегаштанд, мепурсидам: падарҷон, хаста ҳастед? Хаста шудед? Мегуфт: на, ҷони падар. Вақте медидам ба фикр фурӯ мерафт, мегуфтам: падарҷон, ягон мушкилӣ доред? Мегуфт: на, ҷони падар. Вақте сари дастархон менишастем, хур бачам гӯён ҳар чиро ба ман медод, мева медод. Мегуфтам: шумо намехӯред, падарҷон? Мегуфт: сер ҳастам, ҷони падар. Вақте бозор мерафтем, борҳои вазнинро мебардошт. Бор вазнин буд. Мегуфтам: падарҷон, вазнин нест? Мегуфт: на, ҷони падар. Вақте иде мешуд, ёд дорам, ба ман либоси нав мегирифт. Аммо барои худаш ҳамон кӯҳнаро мепӯшид. Мегуфтам: падарҷон, ӯ барои мо либоси нав мегиред, барои худатон намехаред либоси нав. Мегуфт: дӯст намедорам, ҳамин бас аст, ҷони падар. Рӯзҳову солҳо гузаштанд, ман бузург шудам. Якбора фаҳмидам, ки чаро падарам дурӯғ мегуфт. Падарам истироҳатро дӯст медошт, хӯроки хубро дӯст медошт. Аммо ба хотири мо накард, нахӯрд, напӯшид, на гармӣ гуфту на сармо, шабу рӯз кор кард. Ба хотири мо мариз шуд. Ба хотири мо пир шуд, мӯйҳои сараш сафед гашт. Аммо ҳамон сад афсӯс, мо бар замин ҳама чӣ кардем? Чӣ? Як бор суол кунед, чӣ? Писар шуд гар падар қадрат бидонад, бадон зери қудумат сар бимонад. Падарҷон, бубахшоям агар кардам хатое, падарҷонам, падарҷонам, падарҷон. Браво! Таҳсан! Ман фикр мекунам, ки барои бисёр тамошобинон аъзои акавони ман ҳис карданд, ки воқеан ҳам олӣ буд. Дар ҳақиқат, Меҳронаҷон, ташаккур барои монолог. Бениҳоят ҳам таъсири худро ба ман расонд. Яъне дарди ӯро ман ҳис кардам. Бениҳоят духтари боистеъдод аст. Дар ҳақиқатам. Бениҳоят. Ташаккур, Меҳрона. Ногуфта намонад, ки ман дар фестивал-озмуни ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакон наврасон таҳти унвони кашшофи падидаҳои наврас иштирок кардам ва аз тарафи вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Орумбекзода сазовори диплом гаштам. Беҳтарин, беҳтарин. Қарсакҳояшон. Моҳпайкар Ёрова, мо интизор ҳастем. Чор ранги сабз. Мо табрик мекунем Меҳронаро. ستاره باشد، زرین شراره باشد، از بی با زرین زرین سواره باشد، زرین گل ورتاد، زرین زی همه تاد، در شعله مهتاب، در کاکلی اواد، زرین گل ورتاد، زرین زی همه تاد، در شعله مهتاب، در کاکلی اواد. زرین قبای عالم، زرین کلاه زرین. زرین زرین به بهار زرین، قدرش همه شبانات زرین، بخشنده به ماجیات زرین، زرین چراغی دلغات زرین، زرین اشاره سازد، زرین اشاره سازد، بدر چاره سازد، با تغی ابرو از نو دل پاره پاره سازد. زرین نگاه، زرین نگاه، زرین خورشید و ماه زرین، زرین قبای عالم، زرین کلاه زرین. زرین ببلی نهان زرین، خوش صورت و خوش جمال زرین، با چهره به مثال زرین، بر کفتری بختال زرین، زرین اشاره سازد، زرین اشاره سازد، بدر چاره سازد، با تغی ابرو از نو دل پاره پاره سازد. زرین نگاه، زرین نگاه، زرین خورشید و ماه زرین، زرین قبای عالم، زرین کلاه زرین. زرین نگاه، زرین نگاه، زرین خورشید و ماه زرین، زرین قبای عالم، زرین کلاه زرین. Аз он нашрҳои ки мо пештар доштем, ин нашр ба куллӣ фарқ мекард. Барои чӣ? Барои ин ки омодагӣ бениҳоят хуб доштан имрӯз. Имрӯз боиси ифтихор аст, ки зан, духтари тоҷик метавонад дар баробари мардон дар тамоми самтҳо озодона кору фаъолият намояд. Бале, дар ҳақиқатам қайд кардам ба маврид аст, ки ташкилкунандагони асосии озмуни ҷумҳуриявии Зебосанам 2019 ин ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маркази ҷавоҳироти Тоҷи Кристалл мебошанд, ки мо сипоси бепоёни худро барои ин ташкилкунандагон мерасонем. Як қарсак. Ҳамзамон, тамошобинони азиз, қайд кардам ба маврид аст, ки бахшида ба 17-солагии фаъолияти ширкати ватании Тоҷи Кристалл тахфифҳо ва тӯҳфаҳо эълон карда шуданд. Дӯстони азиз, ин ду тӯҳфае аст, ки аз ҷониби ширкати ватании Тоҷи Кристалл баҳри мову шумо пешкаш кардааст. Ин яке баргузор намудани шоу озмуни телевизионии Зебосанам 2019 ва дуюм ин тахфиф барои тамоми ҷавоҳирот аз толори ҷавоҳироти Тоҷи Кристалл. Воқеан ҳам ҳамаи занҳо, ҳамаи духтарон ҷинси латиф зебо ҳастанд, аммо баъд аз оне ки онҳо аз маркази ҷавоҳироти Тоҷи Кристалл ҷавоҳирот харидорӣ мекунанд ва онро мепӯшанд, ман фикр мекунам, ки зебогии онҳо ранги дигар мегирад. Зебосанам 2019, ноҳияи тобеи марказ, Шабнам Абдуллозода, Мубориз Усмонов.